Салом ба ҳамаи подписчикои азизу меҳрубони ман. Салом ба ҳамаи дузандаҳо, ба ҳамаи навшогирдо. Имрӯз қаттии шумо якҷоя изорро пора карда медузем. Размери 52-54 размерошо гуфта медузем. хайи хиштагдор неста. Изори шарвари ҳозира. пеш аз ин дар бораи мошино каме гап мезанам. Духтаро и аверлоки ман, нами аверлоки пештара ҳай. Соли 2003 майра гирифтагӣ будам, якум буромада гижда. Ҳолам хизмати мана кадестаинам. Се риштага ҳай, якум ришташ ай боло гузаронда мешава. Аз камтари старт кунам. Ришташ рости гап ай боло мебия, манам хе бад гузаронда, ман хе ҷа шкофча, сандуқча хеле дирни оҳан қати мегзараю. Баъд дар бинича, мана бини. Иҷа дирҷа крючок дора, ай крючок баъд дар сӯзан мегзаронем. Ана димаш ай боло, ман хе гирди биничажа то мехӯра. Маҷа ҳама ҷош ҳаста шкофча. Иҷа дар як бинича буд, рости гап вай шикастак, иҷа дар мегзаронем. Сӯзан ай тарафи пеш ба қафо гузашта мешава. Сеюмаш боша ай тарафи пушташ, нами дарчае ки кушодум, пушташда як шкофча дора. Аввал ай вай мегзаронем, баъд дар даруни биничаш мегзаронем. Ҷам як биничаи дига дора, бинияш бисёрай. Манам ҷада гузаронда, боз айдирни сандуқча як оҳане, айдирни вай гузаронда мебурорем. Дар поён якта крючок, айдирни крючок да гузаронда, баъд ришта да сӯзан плюш мекунеша. Корчаша меша ариш карда. Вақте ки духтаро диде ки настройкатон безебай, нашидеста ҳамаш туғрияй, бисёри ба то натин ҷазир накунем, бо ира усто фарёд ки настройкаша ариш куна. Барое ки мековен ягон ҷоша ҷазир мекунен, агар нафаҳмен. Мошинаи дардӯзи ман ҷӯки, манам хе мошина, ду риштани хе ай боло, и барои сӯзан, иш барои найча, анаи барои закрепка мондан. Ай риштаи дарзгузарони ай боло мегзаронем, хе труба дора, дар боло як оҳан чиз ҳавай гузаронда, ман инҷа бо як тага бинича и оҳан дар ай поён мегзаронем, ба боло гирди бини, иҷа бо як биничаи дига, баъд ай тарафи берун ба сентри ришташа мегзаронем. Рости гап як аллакай мошинаи манам хела шид, ай соли 2013 аллакай рангош рафтай. Инам хеле мошинаи ма духтаро, мошинаи ҷои кори ма нишон метиҳем, инам хел ҷои кори ма. Мошинаҳои ҳозир мепурсанд ки чӣ хели мошина гирем, мошинаи мақсад инаи ҳозирои чанд оператсияга нағзан ҳамаш духтаро. Ман намегӯм ки мошино безебай. Ҳама мошинаҳош хушрӯаю, не ки ба ҳар ҳисобе духтан агар ба кала гирифта бошед, дузандагӣ кардан хоҳед, мошинои промышленӣ мошинои хубтарай. Барое ки ин мошинаҳо ҳама чиза медуза. Резинка, джинс, чизи ғафсое ки драп, ҳаминҳоро ҳамаша медуза. Барои ҳамин қадр духтаро стараться кунен ин мошина гирен, не ки ҳатман ин мошина да аверлок дар корай. Мефаҳмам бисёриҳо наметавонанд ҳам ин мошина ва ҳам мошина аверлок хардан, барои ҳамин қадр мошинои зигзагдор мегиранд. Ҷанумеву, мисол чие буда уҷа чайкаю, бо ин навбуромадо мегиранд, барои он ки аверлок надоранд. Ана ки духтаро эзора мефаҳмонумтона. Эзора вақте ки ман киртара пора карда будам, шумо да фаҳмонда будам ки як параша зиёд пора кардем, бари дигаша камтарак. Ай бари дигариш 85 ки пора кардам, ай бари дигариш где-то 56, анами қад зиёдтӣ монда буд. Ана остина ки пора кардем, дарозиш то пеши ҳами болоира нигоҳ кардем, ҷои кабутира, ана ҳамуқа дарозиш кушодиш 56 монда буд. И изорда ки тангӣ ки мекард, барои ин қадр ман пайванд кардагим, чандта пайванд. Ина як пайвандаш ҳозир нишон метиҳем ай сини дарун. Нигоҳ кунед. Ана байна дидем, дута дарз дора, и байн ҳамиқа мондагӣ буд. Айбари кирта зиёдтӣ кардагӣ буд. 56-58 даже мондагӣ буд ҳамиқа. И танки буд, барои ҳамиқа ман дар барош часпондум. Ай гуҷо дар барош часпондем. Анаи болонгиш, чоркунҷаи болонгӣ ё ай поёни лави доман, лави
доман дароз ки буд мо ай аму поёнро вардем 4 тақсим карда ура часпондему ои дигариш ки дар поёнаш часпондага ё ай таи каш вақте киртар основровка кардем ё ай таги каш зиёдӣ кард ёро аввал мечаспонем дароз карда баъд дар основной материал мечаспонем. Бинед чӣ хел кушод кишид спокойно шумо метавонед ки эзортона пора кунед. Бисёр вақт мегӯянд эзори хиштакдор рости ман эзори хиштакдор надухтам. Пеш ателе доштам, дар ателе кор мекардем, специально эзордузу муҳрадуз гирифта будам. Айн вақт дигар на муҳра на эзор дигар духта будам духтаракои хушрӯ. Бароям ҳами эзорҳои духтагӣ ман ҳамаш прямои занаки калон бузбалақ да ҳамаша ман як хел медузам. Онака кушодиша бинед кушод кардам 50 сантиметр шид. Беҳад кушод шид. Анакун ҳозир мерка мегирем духтаро. Бояд бо диққат гӯш кунем ки духтаро бисёрш мегӯянд ки эзора медузем бари эзор кашида меиста сини болоӣ меиста. Рости гап дарзе ки ай синдина ҳавай мекаша сини боло. Уҷа барое ки шумо поёна ростак мезанем баъд болода меён секунҷа мекунен ҳамҷа рости гап ҳамҷа кашида меиста. Эзора хоҳӣ нахоҳӣ бояд камакак секунҷа задан дар кораку. Барои хоҳанд ки клиентотон танг пӯшидан замокдор кунен аюда. Хеле танге ки болош пеши ляшкиёш танг бошаву ба поёнша барое ки почаш бидроя гуфта уҷаша кушод кунен конечно уҷа нотуғри меиста. Духтаро болои ҳамамхе мемонен баъде ки утю карден накун размер мегирем. Анака ҳозир дурозиша гирифтем. Дурозиш 87 4 сантиметр болои резина мондем. Анакун кушодии ҷои резина мегирем. Кушодиш метавонем айда бори одамои 48 44 пушта бист нагирен. Ман ҳозир ҳамҷора 35 36 сантиметр гирифтам. Ман хати поён кашидем. Ай боло ки ҷое ки хат кашидагием шов сиденияра мекашем. Иҷара қариб 34 сантиметр даже 34 бимоненам чӣ кор намекунад. Барое ки гӯш кунед духтарода занако ай поёни шикам пӯшан нағз мебинану не ки вақте ки шиштан ай куншон меғалта. Барои ҳамиқа намешава ки вая ай иқак ҷо чен кунен. Ана кушодиша ай боло ки 35 боша я 5-6 сантиметр га иҷара зиёдӣ гирифтам 45-46 ҷои хиштакиша поёни поча 20 сантиметр як хати рост ҷадвал қата 1 сантиметр монда мекашен. Баъд рини ҳамо кашидаги чоркунҷара нимкӯлак мекашен. Духтаро бо мегӯмтона ки вақте ки мегӯянд ки мо ай поёни шикам мепӯшем болои баъд намепӯшем занакои манихе кундорда намешав хеле духта. Барое ки вақте ки мешинанд ай пушт шитанда шов сидениям ҷои резин поён мерава. Барои мен ҳар вақт боло бигирен. Хай ба пеши шикамша метавона поён кунад таги шикам када пӯша. Анамиҷарам рости бад назанем бояд секунҷа биёяд барои кашида меиста. Баъд мо метавонистем ки ранги бурукое ки нишон медиҳам пешаш ай пушташ фарқ мекунад метавонистем ки пеша камиам бизанам пеш ай пушт фарқият кадаш бишава. Ҳо духтаро мешава не ки дар киртои паплини мо намешава. Барое ки чӣ хеле мешӯем мепӯшем фарқ неста ипара упара ҳамаша як тараф када мепӯшем. Пеши пушташ яхела ҳай ӯ дар ами буруко мешава ки пеша ай пушт камтар кам мебарему пушт зиёдтар мебиёяд. Немхе шов сиденияра мебарем. Баъде ки бирдем ҳамагӣ 2 дарзи барай, 1 дарзи шов сиденияҳай, 1 дарзи резин часпонӣ. На бо як борига мефаҳмонтон духтаро. Кушодиша 35 гирифтам. Ҷои шов сиденияша 34 гирифтам. Ҷое ки ай лихчи ки рони по мешаку лахчи пош мешава уҷара қариб 45-46 сантиметр гирифтам. Поёни почара 20 сантиметр гирифтам. Секунҷа кашидам эзори кушодак омад. Инам хе дарзор акун мечаспонем.
бисёриё мебинан аз синдром дарздора хиёл мекунад ки ман изори хиштагдор духтагим. Не, изори хиштагдор неста. Не ки бовар кунед ҳамин маълум неста. Ози занакҳои калондам ҳам хеле медӯзум, маҳқул шо мешава. Барои кушодакай бинед чӣ хел кушодае. Ягон ҷош кашида наместа. Даже хиштаг вори ҳамҷояш дабинен ҷои хиштагшам маълум шидагиае. Ана духтарои хушрӯ бо дар комментария нависонен чизеро фаҳмиден нафаҳмиден. Дар бораи мошиноам гап задем духтаро. ана ҷое ки ҳозир нишон додастам ку анамҷара шумо бояд рост назанен ки поча мекаша. Бояд анахе камакак секинҷа боша. Яхело анамҷара борик мекунану баъд боло рафта секинҷа мекунан. Баъд почаро нигоҳ мекунӣ хеле ҷои дарзш чухт аст ини болои и хелиш безебай бо. Бояд партофта иста. ин дарздои часпондагӣ ма бинед маълумам нестай. Неки ягон кас бинад мега хиштакай. Кушодиш кушоди хушроомад. Ина ҷои резинашам духтем, утюг карда тайёр кардем. Бо духтаро ягон саволтон бошад нависонед. Дар бораи мошиноҳоам гап задум. Чизе ки нафаҳмиде гап зане. Боз мегӯм ки мошинои ҳозира мошинои хубай. Бақувватан аида ай мошинои хуб гирен. Ай ҳозира гирен хубтарай, беҳтарай, бисёр хизматона мекуна. Материалҳои ғафсани медӯза. Ҳаматон дар паноҳи Худо. Худо нигаҳбонтон боша.